салом дӯстони азиз, мо мехоҳем имрӯз бо шумо анҳамихел як самбусаи варақини бомазза тайёр кунем. Барои тайёр кардани ин самбуса ба мо маҳсулотҳои зерин лозим аст: орд, равғани маска, равғани растанӣ, пиёз, гӯшт, картошка, як дона тухм, приправа, намак, об. Дар аввал мо обро андохта анҳамихел бо намак якҷоя мекунем ва як сафедии тухмро меандозем. Зардияшро барои болояш нахел хамир тайёр мекунем. хамир набояд мулоим, набояд суст ва набояд сахт биёяд. меёна биёяд. Мо хамири истифода бурдем. Мо як коса об, як дона сафедии тухм, 1 килограмм орд. Аз мо намехел ду зуола шуд. намехел мегирем дар пишевой пакета мехел мемонем. ва дар ин ҷо мо пиёз, картошка ва гӯштро анҳамихел реза мекунем. салаташро тайёр мекунем. гӯштро низ бо ҳамин тарз реза мекунем. ҳамашро намак ва приправа мекунем. ин ҳамихел зуоларо гирифта тунук мекунем. мо дар ин ҷо 200 грамм равғани маскаро об кардем. ин ҳамихел мемолем. ва бо ҳамин тарз мепечонем. дӯстони азиз, ҳатман подписатсия кунед, лайкро фаромӯш накунед, ба дӯстони худ равон кунед. дастгирии шумо пешравии мост. мо дар ин ҷо каме бисёртар кардем равғанро ва мегирем ба муддати 10 дақиқа мегузорем. пас мо анҳамихел ба зуолачаҳои майда бурида мемонем. нахел тунук карда мепечонем. дар тафтон ба муддати 25-30 дақиқа мегузорем. ин ҳамихел мо тухм молида метонем намолед, кунҷут катӣ. ҳамихел тайёр шуд самбусаи мо. хеле бомазза, варақин. ҳатман тайёр кунед. хайр дӯстони азиз, то видеои оянда дар паноҳи худо бошед.